Он намехези бира ҳамин бачата бугӯй ки духтур барамона. На намакомон, на дорумон. Э охи намегӯи бачата бира духтур барамона. Э имшаб то рӯза хом набурдай мардак. Э дил ба ман намесӯзад. Дил ту вақти дил сӯзӣ, дандон хон дар кадом бурда вақти дил сӯзӣ. Ғами худо хӯрам, ғами тия хӯрам. Бачат ғами туро ча хӯра. Э мардак бугӯ дандон дорӣ? Ту мегуфтан дандонам набуромсан чӣ хан дорӣ? Э вой дандонме, дандонме. Э вой дандонме, вой дандонме. Бачада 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 бача мегамзам гумёмадан духтур пухтур. Э бача ман боша айшмо маста ёхи. Он намегӯй бачата барамона духтур. Э вой дандонме. Дада фарёд ки бачам. Дада фарёд ки. Дада бобом фарёд. Чӣ мегӣ? Чӣ мега? Бобо? Ҳамун бобо тагу хатаму бид камтар додувой кунам. Тамоми ҳамсоя хавотириш дар мамон фарёд. Буро кор тако. Э, хаб ку, ман ҳамун картҳои пенсиошона ку, корти пенсия, корт, корт. Ман корти пенсиошона дизида, ду моҳ пенсиошона хӯрдум, пул нест. Ай, фаҳмидӣ? Бо раҳпулӣ дар кор ҳамун намакҳо ҳазорисмонда ҷушонда кардан гирам. Фаҳмидӣ? Бир гӯ ки ҳавай фоида дорад. Файда дорад? Ҳозир мебиём, пуш мебиём, ҳозир бира. Ё ҷони биби биё, биё. Э бой айбари савори ассалому алайкум. Э бас э ба э э чӣ мусафед нағз тинҷ ҳа кампир. Э мусафед. Э хези айбари саворем ҳами дандоное канем. И я ҳафта шуд тамоми кӯчаву ҳамсоя ҳама ба дод омад. Шаво хом нестем мо даҳан боло. Пули набуди куярай вақти дандон чамплата мегирам духтур бо. Чӣ бо имаме ки дар пеши мусафед рӯз гуфтум берем канем. Ман хони холан мера ҳоли маъракаи дандоно маҳкам кард рафти. Мусафеди бечора аввал шуд. Хезе мусафед. Хезе раме уҷа нафақа хӯрда бо бепулай кандан. Ман мебарам ҷо ҳастай. Пул надорем гуфта дигар додо. Пул мекана. Меоем бия. Хезе. Тайёр шавед, тайёр шавед. Тайёр шавед, тайёр, тайёр. Пул нест, раҳ пулӣ нест. Инора ба чӣ барам, ба чӣ барам, ба чӣ. Тайёр шавед, тайёр шавед, тайёр шавед. Онҷо тамҷа шихами. Худ ман мебиём. Ши. Капиши. Ма гуфтум ки ба шумо хоршавӣ намемонам. Мусафир, ҳамин қадам транспорти бепул монда. Хотири модарам. Очаҷон, очаҷон, балони мошин кафид. Э мусафида бардор, мусафида бардор. Бахш. Э мусафид бахш. Бахш. Чӣ кори кардӣ? Чӣ кори кардӣ? Рулавои тяга шикаст мусафид. Рулавои тяга ин бача ин як як ароваи ҳайкарри биту бо мошин мошин бача Мошин мегирифти. Ароваи ароваи ҳайкарри биту. Барои почо очам дар мекард гуфтум ба ин барам нашуд. Пиёда мерем, пиёда. Пиёда, пиёда. Мошин мегирифти. Омадан гири амҷа, ҳоли мегирем. Рафтан. Омадан. اینم مصطفی، این همینجا. همینجا شینه. مصطفی باز بالا کوچه عیب ایجادم. باز یک دقیقه شینه من پرسم فهمم. السلام علیکم. السلام علیکم. نغزه تیجی. دکتر دندون. هستم هستم. بیاید. پروفسور نزد شما اومدگی. کی اومدگی؟ السلام علیکم. سلام علیکم. استاد نغزه تیجی. نه شما درست می؟ من همین کمپیر مصطفی آوردم. همونو دا دندون شما کندن در کار. چه شرایط دندون کنی؟ ما با سه نوع دندون کنی هست. خب تو شرایط ما همه که با دوری و کرخ کننده خودم میکنم. پروفسور شناختن برادر می؟ شیرلی احمدیان. شیرلی احمدیان. شیرلی احمدیان. سلام علیکم. 70 سوم انا باز به دارو کرخ کننده روش دیدی؟ من با خودم میکنم. 50 سوم. 50 سوم. خب 50 سوم با هر باز بیریم که ورشه با 40 سوم هم میکنیم. انا باز به دارو به دکتر اینا 20 سوم. چی به دارو به دکتر؟ چی به دارو به دکتر پروفسور؟ اینا شبیه که هم دارو من به دارو میکنیم. هم با من نیو تجربه آموزی میکنند. میبخشید من یک لحظه مصلحت کنم. مصلحت کنم. مصلحت کنم. به فکرم کنم متهمه تو این بچه. نخواه همین 26 باید پدر و مادر پرسی. این به فکرم عشا یا زیدی کرگشت هستیم. ای مصطفی اینجا یه مسئله وزبین. ما گفتم کمپیر مصطفی در دندونش کندن در کن. میگه که من خودم میکنم داروی کرخ کننده پروفسور میکنده. شیرعلی شیرعلی میگه که 70 سومون. دکتر شیرعلی. دکتر شیرعلی 70 سومون. شیرعلی احمدیان. شیرعلی احمدیان. دکتر کنه انا وای میگه کرخ کننده خودش پروفسور میکنه 70 سومون. با به داروی کرخ کننده همه رفیق پروفسور میکنده 30 سومون. انا یک دیگه سبو گفت مصطفی تهیه شو همین سوزای میگه که به داروی معطوش کننده خودش نمیکنه. یا به داروی کرخ کننده به داروی کرخ کننده خودش نه یا شاگردش تجربه آموز پرکتیکان که میکنه 20 سومون. 20 سومون. 20 سومون چی کنیم؟ پروفسور نه پرکتیکان میکنه. 20 سومون. من پروفسور که من نمیرم. 20 سومون اوچتا بار اوچتا. چی اوچما؟ یا چه سخت جانی؟ برای چی سخت جون؟ یا نه مچلش مچلش ساکینه. رفیق رفیق پروفسور میبخشید. من یک سوال دیگر. یگان راهش نیست که همین کمپیر مصطفی نفقه خورن همینو به پول کنن. به پول؟ ها. هست هست. چی؟ انا بخیر. یک رشته میگیره دو. من دیدم کبر این طرفش کنه، موسفید این طرف. بعد دو کمی رشته در دندان درمانی کمپیر و این طرف در دندان درمانی موسفید. و بگیرم رشته ترنگل شده تو. و ببین بعد خدا شوخی کرده، شوخی اومد میگه که شوخی اومد میگه که این مهم پسر در بیچار. اما اوه گفتم این طرف می‌غلطه. وش این طرف. دندان رو اکنون داداش میموند. با میری پیزه میگیری چه بگیم من؟ خورده میگیری نه؟ شنیدید اکنون من نفهمیدم که بیهوده نگفتند پروفسور